оста-оста аккуратни проварданги. салом алейкум бародарои муҳоҷир. мо аз Москва ба Тоҷикистон бор мебиёрем. шаҳрҳо бошад ба шаҳри Турсунзода, шаҳри Нав, Ҳисор, Душанбе, Хуросон, Уяли, Қурған ва Калхозобод. бачаҳо бори мо 3% скидка дорад. ба мақсади ба скидка расондаам ки ба ҳамин масалан маблағи шуморо ҳамун скидкашоро ба ятимхонаҳо ё ин ки ба беморҳое ки бемор ҳастанд ба онҳо медиҳем. бародаро борҳои омадроӣ кардагӣ мо кафолат дорад. мана бародаро имрӯз 9 феврал бори мо омада расид. хариб тақсим карда шудем. маълумоти бештарро бо телефонҳои барои экран метавонед тамос гиред. хай бачаҳои муҳоҷир саҳу саломат бошед. Skuturcha.